ояндаро як су гузор, ҳарчанд ки биёяд ҳам. аз ҳодиса пеш нагузар. оё мехоҳӣ меваро пеш аз пухтан хомохом бихӯрӣ? инсоният чунин аст ки аксар вақт ба хаёли мусибати фардо худро ғамгин медорад. аммо маълум нест ки пагоҳ чӣ мусибате ва ё хушбахтӣ дар пеш аст. аз ҳама нуқтаи номаълумтарин ин аст ки ба пагоҳ мерасем ё не. фикру хаёли он ки дар масоҳати дур моро мусибате интизор аст, худ як иштибоҳи бузург аст. аксаран мо дар ғуссаи фардои насия ва гуруснагию ташнагӣ ва ё бепулии он худро андармон мекунем. вақти хешро зоҳир намуда аз бадии рӯзҳои ҳанӯз наомада бештар фикр мекунем. бояд бо ақли басар андешарон ки оё ба чунин рӯз мерасем ва ё худ гиребони моро марги бемаҳал мегирад. умри мо дар дасти мо нест. пас ризқу рӯзию мо низ дар кафи мо набуду нест. он ҳар лаҳза аз сӯи худованд ба мо мерасад. пас соҳиби фардову ризқу рӯзӣ танҳо худост. пас дурӣ биҷӯед аз хаёлу орзу ва ғуссаи оянда.